ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. манзури шумо мегардад навор аз бозори Корвон, тарафи Тиллобозор, ҳафтум дарвоза таҳхонаш, яъне подвалаш. ҳамин ҳафтум дарвоза подвалаш биёед. хеле калонай, ҳамин подвалаш беҳад либосҳои хушрӯфурӯшӣ дора. дар ҷо яке аз анами дуконош ҳаст ки анами хеле либосҳои туркӣ доранд, занона. марҳамат, анами ҳиҷобое ки мебинед аҷоиб хушрӯ. размерошон ҳастай то размери 54, 56, баъзеҳош 52. хеле размеро ҳаст. иҷада куртоҳои фасон 280 сомонӣ, тоза туркӣ. то охири видеоро тамошо кунед. беҳтарин чизоро ман ба навор гирифтагием барои шумо. метавонед интихоб кунед, биёед. касое ки мехоҳад ки дархост куна, нависед ба мо, доставка дорем ва равон мекунем. ина бинед чӣ хеле хушрӯ куртоҳо. аз дур хостум бо як бори дига нишон дидим. ҳамаш 280 сомонӣ. анами куртое ки дидед дариҷа бо ҳастай намихе 180 сомона курта. иноям турецки материалошон намихе вязаный баринай жимпири, материали жимпири гармака. ҳамаш бо ранг доранд. рангоша ҳозир ман нишон метиҳам. чанд намуд фасонай, чанд намуд рангай. размерошон без размерниай тақрибан то ҳами 52, 54 размер пайдо карда метавонед. агар видеои маро тамошо мекарда бошед пайваста, медонед ки ҳам хеле куртоҳо набуд дар ягон навори мо ва ино якум маротиба пешниҳоди шумо шуда истодай. хе куртои фасони турецки дар ҷо ҳастай клеточниё, чанд ранг дора клеточниё. иё некем притальни духтаги размери майдай то размери ами 48 ба фикр мешавад. 250 сомон. стилиш хушрӯ, материалшон фасон. ина рангошон дидед, бардови дора, салатви дора, беҳад рангои хушрӯ дора. баъд спорт стили туркӣ дора. иям ҳам хеле ай нархиш ба фикрам спорт стила. дароз ай куртаи дарози хушрӯ, кисаош ҳаст. ино пат намезананд. тоза якум сортош дидед 230 сомон буда иш. ана баъд як куртаи дига вайш мада фасонаш маъқул шид. и дароз то замин дарозай. ина осиноша бинед 250 сомон то размери 50-52 ҳастай размер. миёнаш тангак духтагай. худашам хе стилаш чеченка духтагай. остиноша бинед бо чихе фасон кардагай. дар ҷа ҳастаем хе чӣ гумира курта плаш гӯём чӣ гӯём вай дора. замок дора. иям ам хе нархш 250 сомонӣ. амхе расветкош ҳастай то размери 52-54 размер пайдо карда метавонед. нархш 250 сомон. материалошон гармаки хушрӯай ҳаст. двойкаи хушрӯ. бибинед остинои двойка чихе хушрӯ омадай. анами фасонам хушрӯай. дӯстони азиз, ази бисёр доштиян тамом шидай. диде анами сиёҳ аҷоиб фасонаш. поёнаш хеле кушо духтагиай. ранги русалкай и курта фасони духтуш. ози бо дигар хелоша нишон метиҳам. анаи двойко чанд ранг дора, римен дора. бинед 300 сомон. як куртаи дроз дораву я безрукавкаи дароз. баъд римент 300 сомонӣ. ино без размерниян. метавонед ки интихоб кунед, харидорӣ кунед. мо дархост кунед, мо равон мекунем. дар қисми боло бошад ҳиҷобо ҳастай. ҳиҷобо ҳар хела нархошон. марҳамат, агар дар кор бошад бо ман аниқ мекунам. 250-350 сомонай ҳами боло будагиёш ки рӯбарӯай. ҳозир и тарафша нишон метиҳам. плаш якуме истодагиай дуруш мех дора. сиёҳ вай 500 сомонай. баъд анаи фиолетови сар мешавад 400 сомон то 600 сомона. нархи боло будагиё ҳиҷобои боло. ҷада ҳам плашай ҳам ҳиҷоб. дариҷа як таъму ҳиҷобу 600 сомонай. остинош ваяй нигин дора. анамиш қиматай. дидед сиёҳ остинош нигин дора. ба фикр мекунам полосатшам қиматай. дигарош бошад 400, 450, 500 ам хеле. дариҷа двойкора арзон кардиян.
ино спортивкоҳои турецкӣ нархошон 160 сомонӣ тоза туркӣ. Бинед се ранг дора. Ино пад намезананд, ҳичи намешава. Ҳами бори турецкиш хушрӯай. калтаи қадакошон то размери 48-50 мешава. размери калони балишмерка надоранд. баъд ҳаста иҷада дӯстони азиз анамхе туникои фасон 90 сомонии турецкиян ёям. БТС ҳастай, бо дигар намудош ҳастай. инора барои як наврасо, барои ҷавоно ҳам хел фирмаҳо будай. истеҳсоли Туркия. ина марҳамат. ино чун тоқаян. туникои тоқа фасон худи туника. ана ин намуд двойка ҳастай. ино ҳамроҳи бурукошонай. ҳозир нишон метиҳам чӣ хекати бурукошон хушрӯ меистанд. ва ё бошад 280 сомонай ҳами комплекто. спорт стили турецкӣ тоза. ина бурукошона бинед кушотай хушрӯай примояй. ана кирташ спорт стил. ино ҳичи намешаванд. беначосан неким 280 сомонӣ. баъд иҷада ҳастай халатҳои турецкӣ то размери 54. нархшон бошад 350 сомонияй. ози бо як намуди дигаш бошад 300 сомон. ана ин намудша бинед чихе фасонай поянаш тур дора. аз ино моделҳои бишкек ҳам ҳастай, моделҳои ӯзбекистон ҳам ҳастай ва ё 150-160 сомонанд. и турецкиш 300 сомон. и ҳам материалаш фарқ мекуна, ҳам хидаш тамоман качествои фасони зур. ана ҳозир бо нишон метам як чанд чизи дигара. ана микртое ки ҳозир дидед рӯбарӯ ҳама ино 250-280 буданд. аниқтараш 280 сомон буданд. бинед чихе бисёра иҷа жимпиро ҳастай 200 чандиян тоза туркӣ без размер. марҳамат. бинед 250 дараҷа киртоҳо ҳаст. ира ман нишон дода будам урус ки аз ҳамин магазин видеои пурра мекунам нишон метам. 180 амхе киртои ғавсаки зануна туркӣ. размерашон то размери 54 тақрибан мешава. ина марҳамат. агар дар кор бошад нависед. бори дигар такрор мекунам. ва ёшон хушрӯ. ва глои ҳами киртоҳо аҷоиб хушрӯвай бинед принтошон. ҳамашон фасон. рости бахшиши зиёд камакак сулфам гирифтеса. ҳами видеора 3-4 бор шид монтаж кардастам. байнда месулфам монтажа аз сар мекунам. амхе акози алакай 8 минутша монтаж кардам. дига амхе намебирам, мемонам. барои ҳамон нороҳат шида бошед бахшиш. ина бинед ҳами киртоҳ махдумда маъқул шид. материалашон шерстай ба фикрам ғавсакак. дар боло бинед ана ин палтои туркӣ тоза турецкӣ 650 сомон. баъд бо безрукавкошонам ҳастай. безрукавкошон анаму як намуду 650 сомонай. баъд бо 450 сомона дорану 550 сомона дора. ё стриженаи лама ба фикр меганшона турецкӣ. размерҳои калон доранд. дидед 450-550. ана мино вилюриёш хушрӯай 350. баъд куркагиёш ҳастай. беостинакш 550, остиндоруш 650. тоза турецкиян. марҳамат. агар дар кор бошад нависед.